салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. рафтем. ҳафтаи оянда дар Абу-Даби бузургтарин чорабинии варзишӣ баргузор мешавад. Он ҷо Дастин Порие амрикоӣ бо Ҳабиб Нурмуҳаммадов дар доираи мусобиқаи 242-umi UFC барои соҳиб шудани камарбанди чемпионӣ мубориза мебаранд. Дар аввал атрофи ин муҳориба дар пойгоҳҳои иттилоотӣ он қадар гапу калочаҳо зиёд набуд, вале акнун ин мавзӯъ ба худ як навъ ҷиддият касб кард. Медонед он ҷо чӣ гап аст? ҳама қариб мегӯянд Дастин Порие имкони шикасти Ҳабибро дорад. худи Дастин низ нав гуфт ки ман 100% бовар дорам ки Ҳабибро мезанам. инро ӯ ба кадом хотир гуфт? номаълум. дирӯз дар расонаҳои иттилоотӣ мусоҳибаи Дастин Порие бо рӯзноманигорон нашр гардид ки он ҷо ӯ ҳамаи гапҳоро гуфтааст. ӯ қайд кардааст ки дар Абу-Даби майдон сохтанд то ҳама ҷанги ману Ҳабибро тамошо созанд. ин рақобат бузургтарин рӯйдод дар таърихи зиндагии ман хоҳад буд. ман он ҷо шонси 100% дорам то бузург бошам. Ҳабиб 27 маротиба дар 27 муҳориба ғолиб омадааст ва дар ҳамааш ӯ бартарии бештар дошт. акнун бо ман барои ӯ мушкил хоҳад буд. ман орзуи чемпиониро доштам ва ин орзу 7 сентябр ба ҳақиқат табдил меёбад, гуфтааст Дастин Порие. шумо аз суханони ӯ чизеро эҳсос кардед? ӯ ба худ боварии зиёд дорад ва ҳатто беэҳтимол гуфт ки орзуи ман амалӣ мешавад. Ҳабиб низ дар ин маврид беҷавоб набуд. ӯ дар як навори видеоӣ гуфт ки 7 сентябр уқоб вориди октагон мешавад. боз идома дода гуфт ки уқоби гуруснае ки парвоз мекунад ва сайди худро фурӯ мебарад. ман ба ин шикор тайёрам, дигарон низ тайёр бошанд, гуфтааст Ҳабиб Нурмуҳаммадов. суханони ин ду варзишгар тавассути расонаҳои иттилоотӣ зуд расонаӣ мешуд. баъди суханони Ҳабиб боз Порие гуфтааст ки ман кори Ҳабибро тамом мекунам. ҳама вақт пешу қафо меравам. ман эҳсос дорам ки ӯро боз медорам. ман ӯро ё ба нокаут мефиристам ё ба ҳар роҳе омури ӯро вайрон месозам, гуфтааст Дастин Порие. ин ҷанҷоли сарди онҳо дар пойгоҳҳои иттилоотӣ ҷаззобият ё худ интригаи рақобатро болотар нишон медиҳад. баъди таҳлилҳои зиёди коршиносон муайян шуд ки Дастин Порие туҳфа нест. ӯ шонси Ҳабибро шикастан дорад. акнун биёед пешгӯиҳои таҷрибадорони UFC-ро дар ин маврид мехонем. оғоз мекунем аз Тони Фергюсон. Тони Фергюсон гуфтааст ки ба фикри ман Ҳабиб ғолиб меояд, вале набояд Дастинро ба назар нагирифт. ӯ бо даст зиёд кор мекунад ва таҷрибаам дорад. агар Дастин зуд ба ҳамла гузарад ва ақиб нагардад, чизеро интизор шудан мумкин, вале агар ба замин афтад, пас бозӣ тамом шуд, гуфтааст Тони Фергюсон. Бен Аскрен, собиқ чемпион дар Беллатор, гуфтааст ки фикр мекунам Ҳабиб ғолиб мешавад. барои Дастин тамом кардани кори Ҳабиб мушкил аст. Ҳабиб бозиро ба худ мегирад ва барои ҳарифаш шонсе боқӣ намемонад. Эл Яквинта, собиқ номзад барои камарбанди чемпионӣ, гуфтааст ки Порие шонси зиёд дорад ки Ҳабибро дар ҳолати рост бишканад, аммо агар Ҳабиб рақобатро ба тейкдаун бурд, пас барои Порие ин мушкилии ҷиддӣ хоҳад буд. Ҷастин Геҷи ки аз 22 рақобат бар 20 ғолиб омадааст, гуфт ки ман дар рақобати Порие ягон шанс намебинам. Ҳабиб муҳорибаро идора мекунад, кореро мекунад ки бо дигарон карда буд. ба тейкдаунҳои Ҳабиб то имрӯз он қадар зурҳо коре карда натавонистанд ва Порие низ аз қабили ҳамон шикастхӯрдаҳо хоҳад буд. Хорхе Масвидал ки яке аз ситораҳои дигари вазни сабуки миёна ба ҳисоб меравад, гуфт ки ману Порие дар як толор тамрин мекунем. Дастин марди меҳнатӣ аст ва ҳамавақт барои амалии орзуҳош мубориза мебарад ва ғолиб ҳам мешавад. аммо Ҳабиб ваҳшӣ аст. аз чанголи ӯ мушкил аст берун омадан. аз ин хотир Дастин шонси кам дорад. ҳамин тавр ҳар кас ба навбат ақидаи худро мегуфт, вале тибқи мушоҳидаҳо боз ҳам шонси Ҳабиб зиёдтар аст. ҳамлагари дастаи Ювентуси Италия ба дастаи Парис Сен-Жермени Фаронса гузариш карданро рад намуд. дар тааҷҷуб наафтед, ин Криштиану Роналду нест. ин ҳамлагари дигар Марио Манжукич мебошад ки бо ҳунари ӯ дастаи овозадори ПСЖ мароғ зоҳир намуд. аммо футболбози хорватӣ нахост то аз шаҳри Турин ба Париж биравад. ба иттилои сарчашмаҳои хабарии итолиёвӣ, ҳамлагари 33сола аниқ то моҳи январи соли 2020 дар дастаи Ювентус мемонад. медонед барои чӣ Манжукич аз пешниҳоди раҳбарияти ПСЖ даст кашидааст? феълан қаҳрамони бисёркартаи футболи Фаронсаро се ҳамлагараш хоҳиши тарки даста доранд. хайр дар бораи тақдири Неймар шумо хуб медонед. ду ҳамлагари дигараш Эдинсон Кавани ва Килиан Мбаппе лат бардоштаанд ту давоми як моҳ ба бошгоҳ кӯмак кардан наметавонанд. Марио Манжукич то сиҳат шудани футболбозони хатти ҳуҷумаш ба ПСЖ лозим будааст ки футболбози хорватиро ин гуна пешниҳод писанд наомадааст. ба ин футболбоз ҳамчунин Баварияи Олмон низ мароғ зоҳир намудааст. аммо ин
футболбоз аз соли 2012 то 2014 дар ҳайати Бавария майдондорӣ намуда буд ва дигарбора ба шаҳри Мюнхен баргаштан намехоҳад. собиқ футболбози мунтахаби Бразилия ва бошгоҳи Барселона дорандаи тӯби тиллоӣ дар соли 1999 Ривалдои беҳамто ҳамватани худ Неймарро ба феҳристи се футболбози беҳтарини ҷаҳон шомил накардааст. қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2002 бо пираҳани мунтахаби Бразилия ба суоле ки се футболбози беҳтарини ҷаҳон кист медонед чӣ посух гуфтааст? Айни ҳол беҳтарин футболбози сайёра ин Месси аст, чун ҳамеша дар зинаи дуюм Криштиану Роналду меистад. Сеюминаш кӣ шуда метавонад? Ба ин суол чунин мегӯям ки аниқ Неймар нест, барои ин ки мавсими гузашта соли ӯ набуд. дар сурати баргаштанаш ба чемпионати Испания шояд ӯ на танҳо дигарбора зинаи ифтихории сеюмро ишғол кунад, балки футболбози рақами 1 шавад. ба фикри ман гузариши Неймар ба ПСЖ ин иштибоҳ буд. ман мехостам ки ӯ ба Барселона баргардад, бо бошгоҳи каталонӣ боз ҳам пурқувват мешавад ва Лигаи чемпионҳоро ба даст меорад. вақте ки Неймар бо пираҳани Барселона дигарбора ба голзанӣ шурӯъ мекунад, ҳама иштибоҳи ӯро фаромӯш мекунанд. ба дастаи Реал чӣ? пурсидан аз Ривалдо. ӯ гуфтааст ки ин пешниҳоди бад нест, ҳам барои даста ва ҳам барои худи бозингар, аммо аз сабабе ки ман дар Барселона бозӣ кардаам, ба ҳамин хотир мехоҳам ӯ ба Барса равад. эҳтимол меравад ки ҳамлавари аргентинии дастаи Барселона Лионел Месси дар бозии оянда низ Барселонаро кӯмак кардан натавонад. дар даври сеюми чемпионати Испания Барселона бо Осасуно дидор анҷом медиҳад. сомонаи расмии Барса иттилоъ додааст ки капитани даста феълан дар алоҳидагӣ тамрин дорад ва ҳоло имкони ба майдон баромаданро надорад, ё шояд дошта бошад, аммо барои 100% барқарор кардани саломатиаш ба ӯ иҷозати рақобат карданро намедиҳанд. аммо бархе аз таҳлилгарон бошанд бар он назаранд ки Месси қабл аз бозӣ бо Осасуно на камтар аз 2 тамрин анҷом медиҳад ва шояд Валверде ин футболбози асосиашро дар охири бозӣ ба майдон барорад. агар дар бозии охирин мо Мессиро дар майдон набинем, пас аниқ аст ки ӯ баъд аз танаффус бозиҳои худро дар ҳайати Барса идома медиҳад, зеро дар чемпионатҳо таваққуф мешавад ва футболбозон ба мунтахабҳои худ бармегарданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, чао.